ассалому алайкум бародарон, шабакаи голос мигранта мебошад. имрӯз мо дар якчанд масъалаҳои асосӣ суҳбат хоҳем кард ки яке аз онҳо дар Русия гузаштани вохӯрӣ байни сарони давлатҳо баргузор мегардад ва президенти Тоҷикистон низ дар ин вохӯрӣ иштирок дорад ва худи ҳамин рӯз, яъне 26 декабр ба Русия меояд. ва чӣ тавре ки ба ҳамаи мо маълум аст, ҳар вақте ки президенти кишвари мо ба Русия биёяд ва ё ин ки президенти Русия ба Тоҷикистон биравад, ҳамагон дар фикранд ки оё дар масъалаи таможини саюз ягон суҳбатҳо мерафта бошад ё на. ва ҳамчунин имрӯз ҳам ки вохӯрӣ доранд, бисёриҳо дар ҳамин фикр ҳастанд ва дар комментарияҳои наворҳои мо дар вайберу ватсап дар ҳамаи ҷоҳо бисёриҳо менависанд ки чунин имконият ҳаст ки шояд Тоҷикистон дар соли 2018 ба таможини саюз дохил шавад. ва барои ҳамин ҳам мо як апрос дар YouTube гузаронда будем ки 1100 нафар дар он ҷо иштирок карданд ва 63% ҳамин иштироккардаҳо гуфтанд ки мо розӣ ҳастем ва таможини саюз, яъне Тоҷикистон ба таможини саюз дохил шавад, ин хуб аст. 24% ҳамин овоздодаҳо бошад гуфтанд ки не, Тоҷикистон ба таможини саюз бояд дохил нашавад, чунки ин бар зарари Тоҷикистон аст. ва комментарияҳое ки зери ин апрос гузаронда шудааст, навишта шудааст, бисёри комментарияҳо аз онҳое ҳастанд ки яъне розӣ нестанд ки Тоҷикистон ба таможини саюз дохил шавад. Онҳое ки мехоҳанд Тоҷикистон ба таможини саюз ворид шавад, фақат овоз доданду халос, яъне комментария хулосаи худро дар он ҷо нагузоштанд ки барои чӣ онҳо мехоҳанд ба таможини саюз Тоҷикистон дохил шавад, яъне чӣ фоидаҳо аст барои мо. баъзеҳояшон амон комментарияҳое ки аст, қариб 70% комментарияҳо аз шумораи ками одамоне ҳастанд ки розӣ нестанд, яъне ки ин одамҳо 24% ҳастанд ва 63% апрос одамҳо розӣ ҳастанд Тоҷикистон ба таможини саюз дохил шавад, вале дар он ҷо ба кадом асоснок накарданд, яъне ки хулосаҳои худро нагуфтанд. ва ҳамагӣ 9% одамон дар он ҷо гуфтанд ки мо яъне намедонем, на аз фоидааш хабар дорем, на аз зарарҳояш, барои мо яъне ки фарқ надорад. ва ман ба ҳамаи шумо пешниҳод мекунам ки агар шумо ба шабакаи голос мигрант ки ворид мешавед, ба ҳамон кнопкае ки сообщество ном дорад, ҳамонро зер намуда ба он ҷо дароед ва он ҷо опросники мо ҳаст. шумо ҳам овози худро бидиҳед ва агар ба ғайр аз овоз додан то ҷое ки метавонед яъне хулосаи худро бинависед. Як-ду нафар дар он ҷо навиштанд ки ин чӣ натиҷа медиҳад, ин апроси гузарондаи шумо. Ман мегӯям ки шабакаи голос мигранта аллакай хело як шабакае ҳаст ки бисёриҳо мешиносанд ва шумо ки дар он ҷо хулосаҳои худро менависед, боварӣ дорам ки ба гӯши ҳамаи он нафароне ки дар вазифаҳои баланд дар Тоҷикистон нишастанд, шояд инро мехонанд, мебинанд ва мефаҳманд ки мардум чӣ мехоҳад. яъне ки шумо овози худро бидиҳед, хулосаи худро он ҷо бинависед ва шояд ягон натиҷае ҳам ба бор биёрад. бародарони азиз, мо бошем аз натиҷаи ин вохӯрӣ шуморо ҳатман хабардор месозем ки дар кадом масъалаҳо суҳбатҳо рафтанд, вале дар масъалаи таможини саюз фикр мекунам ки ягон сухан ҳам намеравад, чунки агар масъалаи таможини саюз ҳал мешуд, ки агар ба гуфти баъзеҳо дар 1 январ Тоҷикистон ба таможини саюз дохил мешавад, агар ин хел бошад, ин масъаларо дар давоми 5 рӯз ҳал намекунанд, яъне ин масъалаҳо кайҳо ҳал шудагӣ. вале агар дохил ҳам нашавад, ин рӯз ин масъала ҳал намешавад, яъне ин кори нест ки дар давоми 5 рӯз ҳал карда шавад. ба ҳамин хотир ба ҳар ҳол ҳар чӣ ки бошад аз натиҷаи ин вохӯрӣ, дар кадом масъалаҳое ки бошад мо шуморо огоҳ мекунем ва шумо бошад ҳатман дар он опросники мо яъне овози худро бидиҳед ва хулосаҳои худро бинависед. ва инак мегузарем ба якчанд хабарҳои дигар. раиси кумитаи андози Тоҷикистон пешниҳод кардааст ки сомонаҳои бузург ба монанди Google, Alibaba Group, Telegram ва якчанд дигар сомонаҳои бузурге ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд ва тариқи онҳо рекламаҳо паҳн мешавад дар Тоҷикистон,
пешниҳод кардааст ки ин сомонаҳоро яъне андозбандӣ кунем ва мисол ҳам овардааст ки дар бисёре аз кишварҳои дунё ин сомонаҳо андоз месупоранд ба ғайр аз як чанд давлатҳои хурд. ва дар баробари ин вазири хадамоти алоқаи Тоҷикистон Бек Сабур низ ба ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод кардааст ки мо бояд ба ин сомонаҳо нишон диҳем ки мо қудрат дорем ки яъне ки шуморо бояд андозбандӣ кунем, чун дар солҳои пешин Google ва бисёр сомонаҳое ки ҳоло машҳур ҳастанд на он қадар фаъол буданд ва тариқи ин сомонаҳо ҳам рекламаҳо паҳн карда намешуд. Аз ҳамин хотир онҳо он қадар назаррас ҳам набуданд ва имрӯз бошад бисёр таҳти як таваҷҷӯҳ қарор гирифтаанд ва бисёр мақомотҳои андоз алоқа ҳамаи онҳо яъне ки мехоҳанд ки аз ҳисоби андози ҳамин сомонаҳо буҷаи давлатро ғанӣ гардонанд. Фикри шахсии ман дар масъалаи андозбандӣ намудани ҳамин сомонаҳои бузург дар Тоҷикистон дар он аст ки агар дар ҳақиқат ҳамин сомонаҳо агар дар ҳақиқат аз Тоҷикистон пули нағз ба даст меоранд, ман ҳам розӣ ҳастам ки онҳоро андозбандӣ намоянд, барои чӣ не, вале ба шарте ки ҳамин андоз ба буҷаи давлат рафтаву баъдан ба мардум рафта тақсим шавад, яъне ба фоидаи мардум бошад, ба фоидаи ҷомеа бошад. Чунки пул аз Тоҷикистон мебарояд, яъне сомонаҳо кор мекунанд ва ягон роҳи баргашти пул ба Тоҷикистон нест. беҳтарин мешавад ки ба ҳамин воситаи андозбандӣ он маблағҳое ки ин сомонаҳо аз Тоҷикистон кор мекунанд ба воситаи андоз як қисмате ҳам баргашта ба худи Тоҷикистон омада барои мардум тақсим мешавад ва мо ҳамчунин умед дорем. Хоб бародарони азиз, хабарҳо зиёд ҳастанд, вале на он қадар хабарҳои зарурӣ ҳастанд. Намехоҳам ки бо ҳар хел хабарҳои дигар сари шуморо гич намоем ва ин ду хабаре ки ба шумо расонидам, фикр кардам ки хабари зарурӣ аст ва ба шумо расонидем. Онҳое ки дар шабакаи мо обуна нестанд, обуна шавед ва ҳамагӣ обуначиён ва онҳое ки навобуна мешавед, зангуларо фаъол намоед ки аз минбаъда хабарҳои заруре ки мо барои шумо пешниҳод менамоем, зангула шуморо огоҳ намояд. саломат бошед. барои ҳамаи шумо барори кор хоҳонем. ба диққати ҳамаи шумо ҳамватанони азиз мерасонам ки вақтҳои охир дар роҳҳои Русия Украина, Русия Беларусия, Русия Қазоқистон ва дигар роҳҳои байни шаҳрҳои Русия бисёр муҳоҷирон бинобар сабаби садамаҳои нақлиётӣ дар ғарибӣ ҷон медиҳанд. таҳлилҳо муайян карданд ки сабаби бештари ҳамин садамаҳо ин аст ки роҳ дароз аст, ронандаҳо монда мешаванд ва онҳоро дар роҳ хоб мебарад. шабакаи мо тасмим гирифт ки ба хотири сиҳатӣ ва саломатии ҳамватанони азизамон якчанд маслиҳатҳоро пешкашатон намояд. шумо ҳам тамошобинони азиз мисли ҳамеша ғамхор бошед. ҳатман маслиҳату пешниҳодҳои худро дар комментария бинависед, чунки навиштаҳои шумо барои мо бисёр гаронбаҳоянд. акнун якчанд нишонаҳои тасдиқшуда ки ронанда аниқ дар сари рул хоб аст. шумо фаҳмидед ки аллакай чанд бор мижа зада истодаед, яъне маргат карда истодаед. дар ҳолатҳои ҳушёр будан инсон мижа заданҳояшро аҳамият намедиҳад, чунки он бисёр бо як суръати тез анҷом дода мешавад. вақте ки шумо бо суръати паст мижа заданҳоятонро ҳис мекунед, дониста бошед ки саратон дигар шуморо гӯш кардан намехоҳад ва ҳар ҳолат метавонад шуморо хоб барад. барои ҳамин зуд дар як тарафи роҳ истед
ва каме дам гиред. фиреби чашм. дар ин ҳолат ронанда наметавонад зуд муайян кунад ки чиро ӯ дар пеши худ мебинад, гоҳе ягон фигураҳои ношинос, гоҳе сутун ва ё ягон соя мебинад. аз дур дар назар дигар чиз метобад, вале пас аз наздик шудан мебинад ки тамоман дигар чиз аст ва ё ин ки тамоман ягон чиз нест. инро мегӯянд паграничная стадия, яъне марҳилаи сарҳадӣ. чашмон кушода асту, вале мағзи сар наметавонад муайян кунад хабарҳои ба воситаи чашм гирифтаашро, чунки мағзи сар аллакай хоб аст. дар ин ҳолат шумо аллакай дер карда истодаед. худо нишон надиҳад, ҳар лаҳза ҳар чӣ шуданаш мумкин. зуд як тарафи роҳ истед ва каме дам гиред. Ты спишь, что ли? Ну, ты что, засыпаешься, что ли? 72-23. 72-23, 10-й регион Канаре. Да, в Канаре. Засыпаешь, что ли? Да, отвлекся. тамбалӣ барои кор фармудани мағзи сар. ин чӣ маъно дорад?